ассалому алайкум кадбонувони азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. имрӯз тарзи таҳияи як таоми афғониро пешниҳод мекунам бо номи қурмаи мурғи афғонӣ. бисёр таоми хушмазза аст, ҳатман омода кунед. равиши осону соддаи таҳия карданашро имрӯз пешниҳод мекунам. то куҷо ман аз уҳдаи ин кор баромадам намедонам, вале таъмаш олӣ буд ва аз худи мурғ дида ҳамон соусаш боз бисёр хушмазза аст. умедворам писандатон меояд. қаблан арзи сипос барои дастгириҳоятон. ташаккури зиёд. сараввал ним пиёла нахути нимаиро дар оби ҷӯшомада 2 соат тар карда мемонем. барои мо 1 кило гӯшти мурғ лозим аст. гӯшти мурғро тоза шуста ба декамон ним пиёла равғани растанӣ меандозем. ҳарорат бояд миёна бошад, яъне оташи на баланд ва на паст. ва баъдан мурғҳоро дохили дег мекунем ва то сурх шуданашон аз 2 тараф таф медиҳем. баъде ки мурғҳо сурх шуданд, онҳоро бардошта мегирем ва ба ҳамон деке ки мурғ бирён кардем, ба ҳамон 4 дандонаи майдашудаи сирпиёзро меандозем. каме таф медиҳем ва ба он 2 дона пиёз илова мекунем ва 1 қошуқча зарчӯба ва таф медиҳем. пиёзро то мулоим шуданаш бирён мекунем. баъдан ба он 250 грамм мост илова карда хуб омехта мекунем ва 1 қошуқча намак меандозем ва гӯштҳои бирён кардаро дубора дохили дег мекунем. омехта карда 5 дақиқа сарпӯши дегро мепӯшонем. баъдан 2 дона помидорро аз ранда мегузаронем. 2 дона қаламфури булғориро майда карда дохили дег мекунем ва адвияҳо илова мекунем. ман мурчи сурху сиёҳ, филфил ва тухми гашнич илова кардам. шумо боз метавонед илова кунед ва ним пиёла нахуте ки қаблан тар карда будем онро илова мекунем ва сарпӯши дегро пӯшонида 5 дақиқа дам мепардоем. баъдан 1 паймона об илова карда 10 дақиқа дам мепардоем. агар олӯи хушк дошта бошед, метавонед илова кунед. хуб, 10 дақиқа гузашт. курмаи мо омода аст ва аз сабабе ки зарчӯба меандозем, бинед рангаш чӣ қадар зебо ҳаст ва таъмаш ҳам бисёр хушмазза омад. аз дастури аслӣ ман танҳо олӯи хушк надоштам ки илова кунам ва занҷабил надоштам ва дар зери видео ҳатман менависам ҳамон дастури аслиро ва шумо агар имкон дошта бошед илова кунед. вале ҳамин хел ҳам бе олӯи хушк ҳам таъмаш олӣ буд, бисёр хушмазза буд ва бисёр соусаш бомазза аст. умедворам писандатон омад. ташаккури зиёд ки бо ман ҳастед. то видеои дигар, худованд нигаҳбони мо шумо.